дар муассисаи давлатии кохи фарҳангии суғдиён конференсияи ҷумҳуривӣ дар мавзӯи Эмомалираҳмон пешвои ваҳдатсоз доир гардид. Он бо ибтикор ва ташаббуси ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон роҳандозӣ гардида, намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилоят, шӯрои кӯҳансолони ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ ширкат варзида маъруза намуданд. гуфта шуд, ки баъди гирифтани зимоми давлатдории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалираҳмон нахустин гурезагони кишвар, ки аз сабаби ҷангҳои дохилӣ иҷборан ватанро тарк намуда буданд, баргардонида шуданд. ин амал бо кӯшишу талошҳои ҷонисоронаи сарвари давлат ба даст оварда шуд. маҳз бо талошҳои пешвои миллат Тоҷикистони дар вартаи нестӣ мавҷуд буда аз нав эҳё ва мардуми пароканда сарҷамъ гардонида шуд. таъкид гардид, ки мардуми тоҷик имрӯзҳо дар фазои сулҳу осоиштагӣ умр ба сар мебарад. ин ҳама аз файзи истиқлол дониста мешавад. дар маърузаи худ иштирокдорон баён доштанд, ки истиқлол волотарин ва пурарзиштарин дастоварди давлату миллати тоҷик аст. ин неъмати бузург баробари ба даст овардан нуру зиё, меҳру вафо, ободиву озодӣ, ҳамфикриву ҳамзистӣ ва осоиштагиро ба мардуми тоҷик ва тоҷикистони азиз овард. чуноне ки дар конференсия зикр гардид, давлатдории миллӣ дар пояҳои гуногун метавонад устувору пойдор гардад. ба сифати чунин омилҳо пешрафти иқтисодӣ, рушди иҷтимоӣ, суботи сиёсӣ ва таҳкими пояҳои фарҳангию маънавиро метавон арзёбӣ намуд. дар баробари ин ҳама фаромӯш набояд кард, ки ба даст овардани ҳамаи ин мақсадҳо танҳо дар заминаи ягонагӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва ваҳдати сартосарӣ имконпазир аст. зеро ваҳдат маҳз ҳамон заминаест, ки ба ҳам омадани шахсиятҳоро таъмин намуда, фаъолияти минбаъдаи онҳоро дар самти ҳалли масъалаҳои мавҷуда роҳнамоӣ менамояд. ваҳдат омилест, ки тавассути он суботи сиёсӣ таъмин гашта, дар давлат шароити мусоид баҳри таъмини рушди иқтисодии иҷтимоӣ ва фарҳангии сиёсӣ ба вуҷуд оварда мешавад. аз ин нуқтаи назар ваҳдатро метавон бо боварӣ асоси пешрафти ҳама гуна ҷомеа ва давлат арзёбӣ намуд. конференсияи ҷумҳуривӣ дар мавзӯи Эмомалираҳмон пешвои ваҳдатсоз, ки бо ташаббуси ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон баргузор гардид, бо музокираи маърузачиён ва иштирокдорон ба охир расид.